алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва инам бошад канали Шермардон аст ки тасмим гирифтем хабарҳои навро аз ММА пешкаши шумо намоем. Канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Дар канали мо обуна шавед, лайк монед, ба мо боша оғоз мекунем. Рафтем. Шаби шанбеи 28 ноябр то якшанбеи 29 ноябр дар Амрико муборизаи деринтизор Майк Тайсон бо Рой Джонс баргузор мешавад. ва албатта дӯстдон Конор Макгрегор дар бораи ин мубориза фикри худро гуфт. биед гӯш мекунем. Имкониятҳои ҷисмонии мо кам ба пешрафти мо халал мерасонанд. ин тобоварии рӯҳии мост. хушҳолам ки ин мубориза муташаккилона баргузор шуд ва шод аз он шудам ки Майкл бо Рой рақобатро дубора барқарор карданд. барори кор ва саломатӣ ба ҳардуи онҳо тамоми ҷаҳон тамошо хоҳад кард, навиштааст Макгрегор. дар мавриди қоидаҳо дӯстон 8 даври 2 дақиқагӣ баргузор мешавад. шумо чӣ фикр доред дар ин мусобиқа кӣ ғолиб хоҳад шуд? Фикртона ҳатман дар комментария нависед ва мо давом медиҳем. Хабиб Нурмагомедов дар бораи режими худ ҳарф зад. Хабиб ба ҳама равшан нишон дод ки сарфи назар аз оне ки қаблан ба анҷом расонидани карьераи худ эълон карда буд, боз тамринро идома дода истодааст. аз импартои тамрин ва ҳама ғавғо то ҳол дар Хабиб аст. биед бубинем ки ӯ чӣ навиштааст. тамринҳо, парвозҳо, талафоти вазн, ҳаяҷони рақобат ва тамоми раванде ки мо аз сар гузаронем дар маҷмӯъ дар назар дорам. мо диққатамонро гум намекунем, навиштааст Хабиб. бо ҳар як навиштаҷот, бо ҳар як изҳороте ки Хабиб мегузорад, бештар ба назар мерасад ки Хабиб бармегардад ва охирин муборизаи карьераи худро мегузаронад. шумо дар ин бора чӣ фикр доред дӯстони азиз? худи ҳозир дар комментария нависед ва мо боша бо шумо хайру хуш мекунем. хайр.